шӯлипарварӣ давоми садсолаҳо барои мардуми ду соҳили рӯди зарафшони шаҳри Панҷакен як манбаи даромади асосӣ ва ҳамзамон таъмини бозори истеъмолӣ ба шумор меравад. Масъалаи зиёд намудани майдонҳои киштишорӣ ба даст овардани ҳосили фаровон таҳти назорати бевоситаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен қарор дорад. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо ҳамроҳии муовинон, роҳбарияти риёсати кишоварзӣ ва дигар масъулин бо рафти ҷамъоварии ҳосили шолӣ дар як қатор хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳотӣ Халифа Ҳасан ва Хурмӣ шинос гардид. аз ҷумла дар хоҷагии деҳқонии ваҳдати ҷамоати деҳотӣ Халифа Ҳасан ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд, ки соли равон ҳосили шолӣ дар ин хоҷагӣ хеле хуб аст ва имрӯзҳо ҷамъоварии шолӣ аз рӯи имкониятҳо ҳам тавассути техника ва ҳам дастӣ идома дорад. дар баробари анҷом додани даррави шолӣ кишоварзон барои кӯфтан ва коркарди он аз тамоми имкониятҳо самаранок истифода мебаранд. мавриди зикр аст, ки дар шаҳри Панҷакен аз тарафи як қатор соҳибкорон барои коркарди шолӣ таҷҳизот ва дастгоҳҳои махсус бунёд гардида, кишоварзон мин баъд аз имкониятҳои техникӣ ва истифодаи таҷҳизоти муосир самаранок истифода мебаранд, ки ин усул барои талаб наёфтани ҳосили шолӣ ва беҳтар намудани сифати биринҷ ҳаматарафа мусоидат менамояд. дигар аз масъалае ки таҳти таваҷҷӯҳ ва назорати бевоситаи раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода қарор дорад, аз ҳисоби ду соҳили дарёи Зарафшон васеъ намудани заминҳои собиқ нокорам барои кишти шолӣ ва ҳамзамон мустаҳкам намудани соҳилҳои хавфноки ин руд мебошад. бо ин мақсад Абдухолиқ Холиқзода бо чанд нафар соҳибкорон мусоҳиб гардид. ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд, ки айни замон барои бунёди заминҳои нав аз ҳисоби руди Зарафшон тадбирҳои мушаххас амалӣ гардида, соҳибкорон тасмим гирифтанд, ки аз ҳисоби дарёи Зарафшон дар мавсими нав бештар аз 200 гектар заминҳои собиқан нокорамро ба гардиши кишоварзӣ ворид намоянд. бо ин мақсад раиси шаҳр дар ду соҳили мавзеъҳои дарёи Зарафшон дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳотӣ Халифа Ҳасан ва Хурмӣ бо масъулин, мутахассисон, кишоварзон ва саҳвдорон ҷиҳати зиёд намудани истеҳсоли шолӣ суҳбату мулоқотҳои мушаххас анҷом дод ва барои ҳарчи зудтар андешидани тадбирҳои зарурӣ масъулин дастуру супоришҳои мушаххас гирифтанд. аз раёсати кишоварзии шаҳри Панҷакен ба мо иттилоъ доданд, ки агар соли 2020 майдони кишти шолӣ дар Панҷакен ба 1701 гектар расонида шуда бошад, соли равон майдони шолизор ба 1769 гектар расонида шуд, ки ин дар муқоиса ба соли гузашта 68 гектар зиёд мебошад. аз рӯи нақша бояд то соли 2023 майдони кишти шолӣ аз ҳисоби заминҳои ду тарафи соҳили Зарафшон ба 2200 гектар расонида хоҳад шуд.